агентии мубориза бо коррупсияи тоҷикистон 4 октябр хабар дод ки шариф комилзода олими шинохта ва мудири пажӯҳишгоҳи фарҳанг ва иттилооти вазорати фарҳанг ба сармуосиби ин муассисаи давлатӣ маҳмад бобоҷонов ба аз они худ кардани маблағҳои ин муассиса ба маблағи беш аз 370 000 сомонӣ чизе бештар аз $30,000 айбдор мешаванд. нисбат ба онҳо бар асоси ду банди кодекси ҷиноятии тоҷикистон моддаҳои 245 қисми 4 банди б аз они худ кардани маблағҳо ба миқдори махсусан калон ва 323 сохтакории хидматӣ парвандаи ҷиноятӣ кушоданд. ба комилзода ва бобоҷонов барои сохтакорӣ ҷарима ва ё то 2 соли корҳои ислоҳӣ ё ҳукми зиндон ва барои аз они худкунии маблағҳо ҷарима ва ё аз 10 то 15 соли зиндон таҳдид мекунад. шариф комилзода 63 сол дошта соли 1979 риштаи китобдории донишкадаи санъати ба номи мирзо турсунзодаро хатм карда солҳои зиёд дар ҳамин донишкада дарс додааст. шариф комилзода солҳои 1985-1988 аспиранти донишкадаи давлатии фарҳанги Москва буд ва аз соли 1989 рисолаи номзадиашро дар Москва ҳимоят кард ва унвони номзади илмҳои педагогиро ба даст овард. шариф комилзода солҳои 1998-1999 сардори шӯъбаи равобити байналмилалии кумитаи андоз, солҳои 1999-2001 раиси китобхонаи давлатии бачагонаи тоҷикистон ва солҳои 2003-2011 дар мақоми сардори раёсати фарҳанги вазорати фарҳанг ва мудири китобхонаи миллии ба номи фирдавсӣ кор карда, сипас то соли 2015 муовини мудири китобхонаи миллӣ ва 6 соли охир мудири пажӯҳишгоҳи фарҳанг ва иттилооти вазорати фарҳанг буд. шариф комилзода бо медали хидмати шоиста қадридонӣ шуда аълочии маориф, аълочии фарҳанг ва аълочии матбуот мебошад. ӯ муаллифи беш аз 400 асару мақолаҳои илмиест ки аксаран ба китобдорӣ ихтисос ёфтанд. шариф комилзода дар маҷмӯъ соли 2013 феҳристи китобҳои чопшуда дар бораи президент Эмомалӣ Раҳмонро бо номи Эмомалӣ Раҳмон китобномаи шаръи ҳол ва соли 2016 китоби Эмомалӣ Раҳмон дар адабиёти бадеиро чоп кард ки дар он 2256 асари бадеӣ навишташуда дар бораи президенти кунунии Тоҷикистон гирдоварӣ шуданд.